таърих гувоҳ аст, ки Истаравшан яке аз шаҳрҳои бостонии Осиёи Марказӣ ба ҳисоб меравад. ин қаламрав дар ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ нақши арзанда доштааст. ҳамин аст, ки ин шаҳрро ҳамрадифи шаҳрҳои Самарқанду Бухоро меҳисобанд. ба мисоли Хоразм, Сув, Бохтар ва Порт, Истаравшан низ дар китоби муқаддаси Аваста оварда шудааст. аз рӯи ақидаи баъзе аз муаррихон, Истаравшан маънои истораи дурахшонро дорад. Истаравшан номи худро 4 маротиба иваз кардааст: Киропон, Кироэсхата, Курушкада, Истаравшан, Уротепа ва боз ҳам Истаравшан. дар асри 4 қабл аз милод Истаравшан тобеи империяи ҳахоманишиён буд. асрҳои 14 ин шаҳри қадимӣ ба худ номи Уротепаро мегирад. яке аз ёдгориҳои шинохта дар ин шаҳр қалъаи Муғ мебошад. қалъаи Муғ осори зиндаест, ки ба сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ аз таърихи кӯҳани Тоҷикзамин шаҳодат медиҳад. ин қалъаи бостонӣ дар гузашта сукунатгоҳи муғони яъне рӯҳониёни зардуштӣ будааст. то миёнаҳои асри нӯҳ дар ин қалъа оташкардаҳо ба назар мерасиданд. қалъаи Муғ дар теппаи баланде сохта шудааст. ин қалъа барои он дар баландӣ сохта шудааст, ки душман натавонад онро ба даст орад. вақте ки Искандари Мақдунӣ дар солҳои 329-327 қабл аз милод ба Суғду Истаравшан лашкар мекашад, дар ин шаҳри бостонӣ мардум муқобилияти шадиде нишон медиҳанд. ҳангоми ҳамлаҳои аҷнабиён ба ин сарзамин, мардумон ба ин қалъа панаҳ мебурданд. ҳатто ин қалъа роҳҳои зеризаминӣ низ дошт, ки мардум метавонистанд дар ҳолатҳои ногувор аз ин роҳҳо истифода кунанд. дар натиҷаи тадқиқотҳо аз ин қалъа нигораҳои зиёде пайдо гардиданд. дар болои қалъаи Муғ шаҳракест бо номи Вағкат. ин шаҳр низ ба қатори дигар шаҳрҳо ба муқобили Искандари Мақдунӣ мубориза бурдааст. қалъаи Муғ аз сатҳи бар дар баландии 1040 метр ҷой дорад. масоҳати Муғ ё худ Муғтепа 6.8 гектарро ташкил медиҳад. дар замони ҳукмронии ҳокими Истаравшан Шаҳрёр дар асрҳои 18 ва 19 ин қалъа хуб обод гардид. ҳокими Истаравшан Шаҳрёр аз тарафи Насруллохони Манғит ба қатл расонида мешавад. ин қалъа дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон боз ободу ободтар гардид, ки ин диққати сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро ба худ хеле хуб ҷалб менамояд.